Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва хотиррасон мекунем ки ютубро ба монанди инстаграм любой вақт метавонанд ки маҳкам кунанд ва барои моро гум накардан ҳатман ба канали вконтакти ва телеграм канали паҳлавон обуна шавен. Ссилкаҳояшон дар описани видео, чунки агар ютубро маҳкам кунанд видеоҳои мо дар ҳамон ҷо мебароянд. Акнун боша биёед наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. дӯстон, турнири навбатии UFC аллакай шаби 19 март баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнир муҳориба байни ду топови ҷанговари вазни вазнин Александр Волков ва Том Аспинал мешавад. Ҳамчунин дар ин турнир Дэн Хукер дар вазни ним сабук баромад мекунад, а рақиби ӯ боша Арнолд Аллен мешавад. боз дар ин турнир ситораи нави UFC Педи Пимблен баромад мекунад, а рақиби ӯ боша Казула Варгас хоҳад шуд. Ҳамчунин дар ин турнир яке аз ситораҳои Англия, ҷанговари бебох Муҳаммад Мукаев ки зодаи Доғистон аст, аввалин муҳорибаи худро дар UFC хоҳад гузаронд ва рақиби ӯ Коди Дарден хоҳад шуд. турнир шаби 19 март аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. топови ҷанговари вазни сабуки UFC Дастин Порье дар визафи Колби Ковингтон ҷавоб дод. хотиррасон мекунем ки Колби Ковингтон баъди ғалаба дар муҳориба зидди Хорхе Масвидал аз қафас истода ба Дастин Порье визов дод ва Колби Дастин зан ва фарзанди ӯро пас зад. Акнун биёед мебинем ки Порье ба ӯ чӣ гуна ҷавоб додааст. ин чиз аз тарафи ӯ интизоршаванда буд. ба ӯ муҳорибаҳои калон лозим аст, а ӯ дарҳол барои камарбанд ҷангида наметавонад, чунки ду маротиба чемпион ӯро шикаст додааст. агар ки ӯ боз барои камарбанд ҷангидан хоҳад, пас ӯ бояд ки як-ду ғалабаи дигар ба даст биёрад. а оиди ман боша, пас ман ҳозирашда боварӣ надорам ки чӣ кор мекунам. дар вазни нимёна меҷангам ё ин ки дар вазни сабук мемонам. суханҳои ӯ кор мекунанд ва ӯ хайб қапида истодааст. одамо ба ман оиди Колби савол медиҳанд, аммо ин чиз стили ман нест. ман суханҳои қабеҳ гуфтанро дар варзиш дӯст намедорам, гуфтааст Порье. ҳамчунин Дастин Порье гуфт ки рақиби навбатии худ Нед Диазро дидан мехоҳад ва умедвор аст ки муҳорибаи онҳо тобистонӣ баргузор мегардад. бале, ин муҳорибае ҳаст ки ман мехоҳам. ман ҳамеша муҳорибаҳои акаи ӯро тамошо мекардам ва ин муҳориба барои тамошобинон беҳтарин чорабинӣ хоҳад шуд. ин муҳориба аз муҳориба зидди Колби дида имконпазиртар аст. умедворам ки ин муҳориба тобистонӣ баргузор мегардад, гуфтааст Порье. дӯстон, ман фикр мекунам ки Дастин Порье маҷбур нест ки ба муҳориба зидди Колби Ковингтон барояд. ӯ дар ин кор мутахассис аст ва барои ӯ ин муҳориба ягон чиз намедиҳад. ана зидди Диаз боша муҳорибаи хеле хуб аст. ҳам пули калон ба даст меорад ва ҳам хайпи калон. шумо чӣ дӯстон, муҳорибаи Дастин Порьеро зидди кӣ дидан мехостен? зидди Колби Ковингтон ё Нед Диаз? метавонед фикротонро нависен. президенти Беллатор Скотт Кокер гуфт ки муҳорибаи хайрихушии Фёдор Емельяненко дар Москва баргузор намегардад, чӣ гуна ки онҳо нақша доштанд. соли ҷорӣ дар Москва ин муҳориба аниқ намешавад. бо сабабҳои маълум мо муҳорибаи хайрихушии Фёдорро дар он ҷо намегузаронем. мо дигар имкониятҳоро мекобем. мо нақша доштем ки дар Москва як шоуи беҳтарин ташкил кунем. ман ҳатто ба шумо бачаҳо гуфтанем ки ба мо иҷозат доданд ки турнири худро дар Красни плошад гузаронем. аммо акнун мо бояд ки дигар макон кобем ки ба монанди он ҷо бошад, чунки Фёдор сазовор аст ки ӯро чунин ба нафақа роӣ кунем. ҳозирашда мо намедонем ки ин шоу дар куҷо мегузарад, гуфтааст Кокер. яке аз ҷанговарони сахти вазни миёнаи Eagle FC Гамзат Хирамагомедов ба тамоми ҷанговарони вазни миёнаи худ таҳдид кард ва ба ҳамаи онҳо маслиҳат дод ки аз ин вазн гурезанд. ман мехоҳам як эълони на кам муҳим кунам. ман ба сари ҳамаи онҳое ки дар вазни 84 килограмм баромад мекунанд омада истодам. хубтараш аз ин вазн гурезен.
агар ки аз ман ва аз муштони ман ҷабр дидан нахоҳем, гуфтааст Гамзат. ва дӯстон хотиррасон мекунем ки чемпиони ин вазн яъне вазни 84 килограмм ҷангувари тоҷик Фаридун Одилов аст, ки пештар Гамзат ба ӯ низ таҳдид карда буд. яъне дӯстон Гамзат ба ин суханҳои худ ба ҳамаи ҷангуварон аз он ҷумла чемпион Фаридун Одилов таҳдид карда истодааст. хотиррасон мекунем ки ҳам Фаридун Одилов ва ҳам Гамзат дар турнири Eagle FC 47 баромад мекунанд, ки ин турнир рӯзи 1 апрел дар шаҳри Пенза баргузор мегардад. рақиби Фаридун Одилов Даврен Ермаков мешавад, а рақиби Гамзат боша ҳозирашда маълум нест. дӯстон, ин аллакай бори дуюм аст ки Гамзат чунин эълонҳо карда истодааст. бори аввал Фаридун ба ӯ ҷавоб дода буд. ба фикри шумо ин дафъа чемпион ба ӯ ҷавоб медиҳад ё не? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонобуду сарбаланд бошен.